ҳамлагари дастаи Ювентуси Италия ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналду ҷоизаи Globe Soccer Awards-ро дар номинатсияи бозингари аср ба даст овард. Ба ақидаи масъулини ҷоиза, маҳз бозингари 35-сола, яъне Криштиану Роналду беҳтарин футболбози асри 21 мебошад. Давоми фаъолияти касбӣ Роналду чемпиони Англия, Испания ва Италия гардидааст. Ӯ 5 маротиба ғолиби Лигаи Чемпионҳо мебошад. Ҳамчунин Криштиану 5 маротиба тӯби тиллоиро соҳиб шудааст. Беҳтарин мураббии аср ба ақидаи Globe Soccer Awards мураббии феълии Манчестер Сити Хосеп Гвардиола мебошад. ҳамлагари Баварияи Мюнхен ва мунтахаби Полша Роберт Левандовски беҳтарин футболбоз дар соли 2020 эътироф шуд.